дуруд бинандаҳои бисёр азизи телевизиони Сафина. Инак барномаи олӣ ҳаст, меҳмони хонадони шумо. Дар барномаи имрӯзаи мо ҳузур доранд бонуи ҳунар, сарбалидмистри ансамбли давлатии рақсии Лола ба номи Ғафор Валамадзода Фароғат Саидова. Фароғат бону, шуморо ба барномаи олиҳа хушомадед мегӯем. Саломат бошед. Ташаккури зиёд барои ташрифатон. Зинда бошед. чун шумо бонуи ҳунар ҳастед ва имрӯз бинандаи тоҷик фикр мекунам аллакай шуморо шинохтанд, зеро шумо санъати рақсро ҳанӯз аз синни хурдсолӣ дар дил пайдо кардед. Аввалин маротиба дар синни 12-солагиятон ба ансамбли рақсии Фирӯза шомил шудед ва то ҷои мо иттилоъ дорем падару модаратон аз ин интихоби шумо розӣ набуданд. Оё ин дуруст аст? бале, ҳамхелам буд. вақте ки ман ба ансамбли рақсии Фирӯза шомил шудам, падару модарам аз ин воқиф набуданд ва бисёр паноҳ кардан намешавад, чунки ҳар рӯз биромада рафта машқ кардан дар кор. ба падарам модарам гуфтам ва падарам бисёр марди ҷиддӣ буданд, дар зиндагӣ бисёр сахтгир буданд. ҳама хештабора файрод карданд, бобои бибиямро ва тағоямро ба хона даъват карданд ва аз онҳо маслиҳат пурсиданд. бибиям ки хонанишин буданд, бисёр гапҳо гуфтанд, бисёр суханҳои сахт гуфтанд ва ман гуфтам ки охи биби хеле нест, шумо намефаҳмӣ балетмейстер чи аст, паго чӣ мешавӣ? ман гуфтам охи ман балетмейстер мешавам. мегӯяд балетмейстер, ту балерина мешавӣ? ман гуфтам биби шумо ин чизои намефаҳмӣ. гуфтам баъд бобом хеле фикр кардану ҳамихел бояд ту машқ кунӣ, ҳамихел кор кунӣ ки сари моя паст накарда фақат баланд. ва ҳамин насиҳати бобоям буд ва падарам дигар ба ман монеъ нашуданд. бисёр миннатдорам монданд ки ман ба он чизе ки дӯст медорам машғул шавам. ба ансамбли Фирӯза шомил шудем ва бисёр кор мекардам, дар болои худ кор мекардам. устоди аввалини ман ки дасту пои маро ҳамин роз карданд, ҳамеша насиҳат мекардам падарона. як марди яҳудие буд ба номи Муллоқандов Саламон ва устоди азизу ширин каломам ҳунарманди халқии Тоҷикистон Гавҳар Мирҷумаева. бону Фароғат ба ансамбли фольклории этнографии Ганҷина кай шомил шудед? соли 1986 дар назди филармонияи давлатии Тоҷикистон ансамбли фольклории этнографӣ ташкил шуд ки дар ҳайати он 70 нафар ҳунарманд кор ва фаъолият намуданд. аз озмун гузашта тариқи озмун онҳоро ба кор даъват карданд. дар ансамбли Фирӯза ман 4 сол фаъолият кардем ва вақте ки ансамбли фольклории этнографии Ганҷина ташкил мешавад, бо роҳбарии устод Зафар Нозимов, рӯҳу равонашон шод буд, ҳамон кас роҳбари бадии ансамбл таъин шуданд ва мо бо дастаи ансамбли Фирӯза ки устоди азизам Гавҳар Мирҷумаева роҳбарашон буданд, мо ба ҳама духтаро ба ҳамин ансамбл ворид шудем. дар ҳайати ансамбл мо бисёр ба шаҳру ноҳияҳо ба хориҷа сафарҳои ҳунарӣ мекардем ва рақсҳои беҳтарини ки аз фарҳанги мо, аз миллати мо дарак медод, мо иҷро намудем. ва он вақт ман 16 сола будам. 16 сол доштед? бале. яъне ки аз 10 сола оғоз шуд фаъолияти гӯям кории касбии шумо. бале, бале. ба ин роҳ рафтед, ба роҳи санъат, ба роҳи рақс, яъне ки зебо рақсидан, қадду қомати мавзун доштан ва хиромон рақсидану касбӣ рақсидан албатта ин маҳорату заҳмати зиёдро талаб мекунад. ба таври касбӣ омӯхтани рақси миллӣ барои як наврас мушкил набуд? барои ман рости гап мушкил набуд, чунки ман рақсро дӯст медоштам. ҳамеша вақте ки ягон духтар ба кор намеомад ё касал мешуд, албатта ки мегуфтанд ки Фароғат рав дар ҷои вай иста. ба забони русӣ маро палочка выручалочка мегуфтанд. албатта ман аз ин ҳам хурсанд будаму ҳам зиқ, чунки баъд вай духтар пайдо мешуду ҷои худашро ишғол мекард ва ман боз паси парда мемондам. хо роли марказӣ ё дар қафо ҳамеша рақс мекардам, аз уҳдааш мебаромадам. ҳатто устодонам ҳамеша вақте ки ҳаракатро мемонданд, ҳаракат агар ҳаракатро чен вай ҳаракати қоқ аст, вай ороиш доданд дар кор ва ман ба тарзи худам ҳавайро зебо мегардондам. баъд ҳамин устодонам мегуфтанд ки кани ҳама хаб кунед, нигоҳ кунед, ранги Фароғат.
بعد بسیار هست دوگانه که میگفتن التماس یگانچه از خودت جمع نکن. حاضر باز هممون میگن که این حرکت نکن و این حرکت نکن. و برای من باز یک بار دیگر به همین سوالات رو میبریم. البته که قین نبود، مشکل نبود. سالها گذشت، اکنون من میفهمم که استادای ما از ما چی میخواستند و ما به چی وادار میکردند. البته پیش از همه که یک حرکت رو کار کردن، ما باید اول بدن رو به ترتیب بیاریم، بدن رو راست کنیم. دست پوزیسیون خودش رو داره، پوچه پوزیسیون خودش رو داره و البته این زحمت بسیاری طلب میکند. استادای من همیشه با صحنه‌گذاری رقص رو مثل آهنگ میآوردن یا سرود میآوردن که باید ما اون رو کار کنیم. البته اول سخنها رو میخوندن، و درک همون سخنها میرفتن که سخنها چی معنی دارد، بلکه هر حرکتی که گذاشته میشد وای باید معنا داشته باشه. هم خیلی وقتا بود که معلمه گوهر میرجمای و میگفت که به همین سخن از خطی راست به دوره رفتن در کار، خیلی حرکت کردن در کار، هر یک تا شما فکر کنید پگو به من گپ زنید. الان فکر میکنم که معلمم خیلی وظیفه میداد و وای ما رو تیار میکرد که آینده باید ما خریوگراف شویم، به صحنه گذرانده رقص شویم. سبب جاده رقص رو انتخاب کردن در چی بود و از این پیراه رو پیشه کردن پشیمان نیستید؟ باری هم پشیمان نشده اید؟ نه، چون میبینیم که تا امروز فعالیت دارید. وقتی که انسامبل های رقصی، اون وقت فقط دو انسامبل رقصی وجود داشت، انسامبل زیبا و انسامبل لولا. من همیشه نگاه میکردم و خود که بودم آرزو میکردم که من به همین صحنه وارد میشوم. همیشه دادم میگفتم دادا جون کنسرتم مونی ملکه قلندر رو میرقصد، خیلی برنامه بود. همیشه با یک احساسات تماشا میکردم از پیشی تا آخری برنامه. یا استاد عزیزم گوهر میرجمای و رقص کوزه داشتن، کوزه به دست. البته برای من یک دورو گوهری که به پایان است. من همیشه نگاه میکردم و آرزو میکردم که من کی به صحنه کلان میبرم باشم. برای آماده کردن یک رقص ملی، یک رقص کسبی ملی چقدر وقت لازم است؟ بله، برای آماده کردن یک رقص بسیار مهلت زیاد در کار، چون که اول آهنگ رو پیشنهاد میکنم. اگر او آهنگ خالی است مشکل است، اگر سخن داشته باشد باز مشکل تر، چون که هر یک سخنی که گفته می شود باید با حرکت های خوشرو و زیبا اون رو آروم میدادیم که معنا داشته باشد. وقتی که رقص گذاشته می شود، البته وای ریسونکا دارد، وای رو میمونه دخترات اول باید هضم کنن، به خود قبول کنن. وقتی که هضم شد، از خود کرده شد، بعد وای میتواند که از تحت دل رقصد و اون چیزی که میرقصد حس کند. من حالا هم از جوانهای حاضر هستند که سربلد میسر هستند، راهبر هستند در انسامبل‌های دیگر، من کوشش میکنم از اونها یک چیزی به خودم گیرم، چون که فکر میکنم که رقص یک عالم بیکنار است و باید اون رو همیشه در آموزش کنیم با سعی زیادتر. یعنی مهنت شبانه روزی را طلب میکند، همیشه از بالای خود کار باید کرد. بله میشد وقتی که یک سکوت میکنی نمیدونی که چی کار کردن در کار است، یا یک ایده نه باید به سرت بیاد که باید همه سازی ساخته کنی و اون رو به تماشاچیان پیشنهاد کنی. فراغت بانو تا چند سالگی روی صحنه بودید و چند رقص یکه را اجرا کردید؟ من تو سن 35 سالگی در صحنه بودم و بسیار رقص‌های یکه عمومی اجرا کردم، لیکن در رقص‌های عمومی البته که رول مرکزی رو می‌بازیدم. امان‌الله موسویف، چهارضربی اکاشریف جوراєв هستند که در اونجا من رول مرکزی رو در بین دختران می‌بازیدم و بسیار رقص زیبای خوشرو بود که اون رو من از تحت دل می‌سراییدم. باز رقص یکه، رقص پیلا، رقص دختر شوخ، رقص تنوار، مناجات، از رقص اکادمی که اون رو در ازبکستان و در تاجیکستان استادان کلان رقصیدن و به مردم پیشنهاد کردند. رقص تنوار، سینه خروش، دلخراج و بسیار رقص‌ها و هست رقص‌هایی که مثل در هوای رقص‌های فولکلوری etnografی که ما در برنامه کنسرتی داشتیم و همیشه همون
рақсҳои яккае ки дар он ҷо буд ман иҷро мекардам буданд. зиёд буданд, бале. чун аз рақс аз ҳаракатҳои зебову мавзун гуфтед, ҳар як рақс ҳаракати худро дорад. як бора ба саҳна баромадан ва ҳатто дар вақти тамрин ҳам хушку холӣ рақсида намешавад. яъне ки рақсро зебу зинат бояд дод, рақсро орою торо бояд дод. рақси ҳар як минтақаи тоҷикистон чӣ гуна фарқ мекунад? мо тоҷико бисёр фарҳанги бой дорем. рақси хатлонӣ аз бадахшонӣ фарқ мекунад, бадахшонӣ аз зарафшонӣ фарқ мекунад, дашнободӣ. ҳар як рақс, дар мисол рақси хатлонӣ ба худ як ҳаракатҳои махсус дорад ки махсус ба ҳамон минтақа вобаста аст. масалан мисол мана рақс бо остин мекунанд, бо остинҳои зебо чӣ хел шамол медиҳанд. вай бо ҳамон рангу нақше ки дар чакан аст, ягон давлат, ягон минтақа бо ҳамон нақш либос надорад, нақши худро дорад, бо киҷзаниҳои худ. мардуми хатлон як чархи махсуси ба худ хос дорад. рақси бадахшонӣ чархи миёни худашро дорад, пой задани худашро дорад. агар рақси хатлонӣ дар шашум позитсия пой мекубанд ва бисёр як темпераменти хоси ба худ доранд. рақси бадахшонӣ ҳамин пой куфтан аст, лекин бо ду зонуи хамида. фарқиятро бинед. вақте ки дар рақси хатлонӣ онро метавонед ки сахт зада бо як ҳаракат гузашта равӣ, дар рақси бадахшонӣ пойро маҳин мемонӣ ки ҳатто шунида нашавад. дар рақси зарафшонӣ чӣ? дар рақси зарафшонӣ умуман на пой куфтан дорад, як рақси остинӣ доранд ки мисол аз рақси остини хатлонӣ фарқияти басо калон дорад, чунки онҳо дар он ҷо фақат рӯй мепӯшонанд ва на он қадар зиёд ҳаракат доранд. барои ҳар як рақса рӯи саҳна овардан ҳар як хореограф, ҳар як ба саҳна гузаранда балетмейстер ҳамин чизҳоро фикр мекунад ки чӣ хел бояд мо мисол дар рақси хатлонӣ нақшу нигори хатлоние нишонем, китфои зебое нишонем, рӯи зебои хатлоние нишон диҳем. ҳама минтақа, ҳама мардуме ки дар тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ба худ хос либос, ҳаракат ва рақс дорад. айни ҳол ба шогирдон кадом намуди рақсро меомӯзонед? ҳамин сол мо як рақсе ба саҳна гузоштем ки номи ин рақсро файзи истиқлол номидем. оҳанг бастагиан барои мо овардаанд ва дар ҳамин оҳанг ҳамин чизро ҳис мекунем аз ҳама файзҳои истиқлоли ватани азизамон. ва мо кӯшиш кардем ки як рақсе ба саҳна орем ки аз зебогии ватанамон, аз хушругии ватанамон, аз хурсандии ҷавононе ки дар ҳамин рақс мерақсанд, дар ҳамин оҳанг мерақсанд нишон диҳем. фарзандони шумо дар оилаи санъаткор ҳунарманд ба дунё омаданд, тарбият ёфтанд, ба воя расиданд. нафаре аз фарзандони шумо касби падар ё модарро интихоб карданд? фарзандони ман 3 фарзанд дорам, 2 духтару 1 писар. ҳамашон дӯстдори мусиқиянд, дӯстдори санъатанд. духтари калониам Фараҳнозҷон аз кӯдакӣ, аз хурдсолӣ суруд мехонд ва бисёр завқи баланд дошт. ҳарчанд ки духтарам то синфи 7 дар ҷамъоватҳои кӯдакона дар ҳамаш баромад мекард ва албатта синфи 7-8 шуд, ман аллакай нахостам ки духтарам суруд хонад. барои чӣ? чун худамо бале, чун бисёр роҳи мушкил аст ва ҳама ин чизро ҳазм карда наметавонам. ва ман фикр кардам ки бисёр духтари ман духтари маҳзун аст, бисёр духтари эҳсосӣ аст, вай метавонад ки ин чизҳоро аз сар бардошт карда натавонад. ва ман духтарам ки бисёр нағз мехонд дар мактаби миёна бо баҳои аъло, аз хурдӣ бисёр саводаш нағз буд. гуфтам ки духтарҷон, хайр духтур надорем хона, биё духтур шав. хайр духтарам ки бисёр гӯш мекунад ва гапи мо калоно гапамона дута накард, хонд. пешаи табибиро интихоб кард? бале, хонд, тамом кард, ҳозир бошад дар ординатура хонсода. лекин ҳоло ҳам бошад ҳамин санъат аз дилаш дур намешавад. ҳарчанд ки ман кӯшиш кардам бисёр суруд мехонад ва дар озмунҳои тоҷикистон ватани азизи ман ҷои дуюмро ишғол намуд.
ман хеле хурсанд шудам. бовар кунед ҳатто падараш як бор наздики ҳамон озмун нашуд. ман фақат гила мекардам, барои чи ба духтарат машқ намекунӣ, як бор машқ кун, ақаллан духтарак азоб мекашад, зиқ мешавад. мегӯд не, вай бояд худаш ба ҳамин чизҳо расад. ва ба наздикӣ боз як озмуни америкоӣ шуд бо сарпарасти консулгарии Америка. духтарам ҷои якумро ишғол дам бо суруди англисӣ. беҳтарин. то ҷое мо медонем шумо чанд муддат аз саҳна дур будед, ба тарбияи фарзандон машғул шудед. албатта барои дуруст ба воя расонидани фарзанд саҳми модар зиёд аст ва тарбияи фарзанд кори саҳлу сода нест. ва кай тасмим гирифтед ки баргардед боз рӯи саҳна, рӯи ҳунар, яъне боз роҳ гирифтед ба сӯи ансамбли давлатии рақсии Лола? ман як 10 соли баъд аз оиладор шуданам бисёр хонанишинӣ кардам. фикр кардам ки бояд ман дуруст ба роҳ монам тарбияи фарзандонамро. баъд соли 2002 бо фармони ҷаноби олӣ президенти муҳтарами мо, пешвои муаззами мо Эмомалӣ Раҳмон фармон омад ки бояд ансамбли Лола аз нав эҳё шавад, рақсҳои нав бо барномаи нав. ва мо саҳм гирифтем ҳамроҳи устоди азизамон, шодравон, ҳунарманди шоистаи Қарақалпоқ Ҷамила Охунова ҳамин ансамблиро аз нав боз эҳё кунем. ба ансамбли Лола ҳамчун балетмейстер омадам, ёрдамчии сар балетмейстери ансамбл. ва дар муддати 6 моҳ бо устоди азиз тонистем ки ансамблро аз сари нав ба по рост кунем. озмун эълон кардем. писару духтарои қадраси хушрӯи зебо ба ансамбл шомил шуданд. дар режиссура бо мо устод шодравон Убайдулло Раҷабов кор карданд ва саҳми худро гузоштанд. мо хеле аз онҳо миннат дорем. рӯҳашон шод буд. аз кай боз ба ҳайси сарбалетмейстер фаъолияти худро шурӯъ кардед? соли 2016 бо фармони вазири фарҳанг маро дар ансамбли Лола ҳамчун сарбалетмейстер эълон карданд. аз соли 2016 то ин ҷониб дар ансамбли Лола ба ҳайси сарбалетмейстер иҷрои вазифа мекунам. ташаккури зиёд, саломат бошед. чун шумо аз фарзандон гуфтед ки қариб 10 сол дар хона нишастан ба тарбияи фарзандон машғул будед ва аз ҳамсафари зиндагии худ чизе нагуфтед. бо муҳаббат оила барпо кардед? бале, ман бо шавҳарам албатта азовони донишҷӯи шинос будам ва мо баъди чанд муддат ба соли якдигар расидем. аз зиндагии худ розӣ ҳастам. ман дар зиндагӣ аввалаш ки бояд боварӣ бошад, дӯстӣ бошад. бояд ҳамчун дӯст ба ҳамдигар муроҷиат кард. вақте ки вафодорӣ бошад, боварӣ бошад, зиндагӣ бисёр хуш мегузарад. чун шумо гуфтед ки ба кор баромадам ба ансамбли давлатии рақсии Лола, ҳамсафари зиндагии шумо ба ҳамон хотир ба шумо розигӣ доданд, иҷозат доданд, чун худ санъаткор ҳастанд? бале, шавҳари ман Саидзода Фурқат фикр мекунам бисёр заҳмат мекашанд. чун заҳматҳои он касро ман дар хона мебинам. вақте оҳанг бастанд, ягон сурудро вақте ки ба консертҳои давлатӣ ки тайёр мекунанд, бисёр заҳмати бисёр мекашанд. китоб мекованд, шеър мекованд, албатта ба ҳамаи он оҳанг мебанданд, чанд рӯз бехобӣ мекашанд. ман кӯшиш мекунам ба онҳо муҳайё сохтани муҳити корияшонро ки ба мақсадашон расанд. бо ҳам зиндагӣ кардани ду санъаткор зиндагӣ зебост? дар хонаи мо фақат ханда аст. фақат дар бораи зебогӣ гап мезанем, дар бораи он ки бояд чӣ беҳтар бошад. албатта ҳамеша бо маслиҳати ҳамдигар. бисёр хуш аст. ҳамин қадар гуфта метавонам. чанд сол боз бо ҳам зиндагӣ мекунед? чанд сол боз оиладорӣ мекунед? аз соли 86 инҷониб. инҷониб. кадом қиссатҳои ҳамсари худро, ҳамсафари зиндагиатонро меписандед ва банди 6 мо кадом қиссати шуморо устод Фурқат Саидзода меписандад? шавҳари ман мард аст. марди ҳақиқӣ дар ҳама сурат. чунки дар хона намегӯяд ки ин кори зан асту ин кори мард аст. ҳамеша ба ман дастёр аст. дар тарбияи фарзандон ҳамеша кӯмак мекунам. ҳамеша якдигармонро гӯш мекунем. ҳама чизи мо ба маслиҳат аст. чӣ гапе дошта бошанд ба фарзандонашон ё ба ман,
ҳамеша аввал фикр мекунанд чанд паҳлӯяшонро, баъд ҳамон сухана ё ягон насиҳата ба мо гап мезананд. чун шавҳаратон оҳангсоз ва сароянда ҳастанд, бо суруд ва ё оҳанги эшон рақс ба саҳна гузоштаед? Фурқат як барномаи охирине ки аз эҷодиёти худашон пешниҳод карданд. Ба ман гуфтанд ки аз ҳамин оҳангҳо кадомаша ту ҷудо мекунӣ барои рақс, ва ман хеле хурсанд шудам ки ба ман ҳамин вазифаро ба ман гузоштанд, барои ки чунки ҳама вақт дар сурудаҳои Фурқат ансамбли рақси Гулрез мерақсид ва бисёр рақсҳои зебо ҳам буд ва орзу доштам ки ягон рақсҳои умумӣ дар садои Фурқат ман ба саҳна гузорам. Фурқат як суруде эҷод карданд, дусуруданд аз ҳар замон аст ва дар иҷрои ансамбли ман ҳамин рақсро ба саҳна гузоштам. Албатта он рақс камтар ҳамчун афсона шуд, чунки буд як духтаре ки ишқу эҳсосоту зебоиро пеш меовард ва дар зери пардаи духтарои зебое ки дар гирди онҳо мерақсиданд, ҳамин афсона эҷод шуд. Ва боз як рақси дигаре аст ки як суруди дигаре ки Фурқат суруданд, оҳанги устод Зафар Нозим аст. Ман ин рақсро ба саҳна гузоштам. Таракони зебои ансамбли Лола фикр мекунам онро ба хубӣ иҷро карданд. Ҳарчанд ки ман бо Фурқатҷон оиладор ҳастам, кӯшиш мекунам ки дар якдигарамон ба кӯмак кунем ва дар ҳавои сурудҳои ваё ман кӯшиш мекунам ки рақс гузорам. Бо якдигар кор мекунем, як тандеми аҷоиб мешавад ки инро бо сухан донда намешавад, гуфта намешавад. вақте ки оҳанг эҷод мешавад, баъдан шумо рақс мегузоред ё ин ки баръакс шумо? Албатта ки аввал Фурқат оҳангро пешниҳод мекунанд, аввал худашон суфта мекунанд ва тайёр мекунанд ва вақте ки ман гӯш мекунам, аллакай ба ман ҳамон оҳанг маъқул мешавад. Вақте ки оҳанг маъқул мешавад, рақс худаш эҷод мешавад. Аллакай фикр мекунӣ ки бояд бо ҳамин маъно рақсида шавад. Ва мегӯям ки бисёр бо Фурқат кор кардан ва зиндагӣ кардан барои ман бисёр гуворо аст. шумо хушбахтед? Бале, ман бисёр хушбахтам. хушбахтии худро дар чӣ мебинед? хушбахтии ман дар оилаи солим, дар кори солим, дар зиндагии солим аст. шиёри шумо дар зиндагӣ? Ба ватан хизмат кардан. аз чӣ ифтихор мекунед? аввало аз ватанам, аз он ки ман тоҷик ҳастам ва дар Тоҷикистон муқимӣ ҳастам ва фикр мекунам ки ҳамаи мо бояд фахр кунем ки дар чунин ватани зебо зиндагӣ мекунем, кор мекунем, фаъолият мекунем. Ифтихор аз фарзандонам мекунам, ифтихор аз корам ва аз наздики худам, аз оилаи худам. саломат бошед. ташаккур. ба андешаи шумо барои солим нигоҳ доштани оила мавқеи зан чӣ гуна буда метавонад ва бонуи хонадон бояд чӣ гуна бошад ки оила солиёни зиёд устувор боқӣ монад? ҳамин шавҳарам мегӯяд ки забони модарӣ барои чӣ аст? Барое ки ҳамеша модар дар назди фарзанд аст. 90% тарбияи фарзанд бар дӯши модар аст. дар зиндагӣ зан бояд равоншинос бошад. Якум ин ки ҳамеша бо фарзанд на танҳо бо сахтӣ, бояд бо хубиам гап занӣ. Чунки фарзанд агар ҳамеша ба гапҳои сахту қабеҳ гап задӣ, вай ҳамин чизро дар худ қабул мекунад ва ҳамин хел шуда мерад. Бояд ҳамеша ба вай стимул диҳӣ, ба вай гӯӣ ки ту беҳтаринӣ ва боз беҳтар мешавӣ. ҳамеша гуфтан дар кор ки гапи рост бояд гӯяд. Дар зиндагӣ агар ҳамин як бор фарзанд фиреб карду шумо инро паси назар партофтед, гӯед ки ман пагоҳ ин гапа мегӯям, пагоҳ насиҳат мекунам, вай мегузарад. тамом. аллакай дер мешавад. аллакай дер мешавад. Вай бояд ҳамин сари вақт аллакай бояд ҷилаваша кашӣ, гӯӣ ки бачаҷон ту гапи дурӯғ гуфтӣ, барои чӣ гуфтӣ? Бисёр вақт ҳамин хел мешуд, бачаҳо ягон гуноҳ мекардам, мегуфтам ки росташа гӯ, ҷанг намекунам. ҳамин росташа мегӯ ки бо ҷанг мекардам. албатта ки баъд мегӯям ки модар сахтгиртар бошад нисбат ба падар. модар бояд дар зиндагӣ дар ҳамн муҳлате ки фарзанд дар хонаи ӯ аст, бештар ба духтаро ин чизо дахл дорад. Чунки вақте ки духтар ба оилаи дигар меравад, вай аллакай оилаи дигар аст ва оилаи дигар қонуну қоидаи худаша дорад. бояд модар гӯяд ки бояд ба ҳамун
аввал озмуд кун, ёд гир дар ҳамон оила чӣ хел зистану бо чӣ хел гап задан. Чунки вайам модар аст. Вақте ки писарашро дӯст доштӣ, бояд падару модарашро дӯст дорӣ. Бояд ҳар касе ки дар он хона аст, ҳеҷ не ақаллан ҳурмату иззат бошад. Дӯстам ки надорӣ, ҳурмату иззата бояд одам гум накунад. саломат бошед. воқеан барои тарбияи дурусти фарзандон саҳми модар ниҳоят барҷаста аст. Дар хона бештар пухтупазро меписандед ё ин ки ба кори хона машғул ҳастед? Дар ҳавлӣ зиндагӣ мекунед? Дар ҳавлӣ зиндагӣ мекунам ва бисёр дӯст медорам. Албатта саҳар қатибан то ҳамин аз ҷои хестани шавҳару кӯдаконам худам ба кори хона машғул мешавам. барои ки тозагӣ аввал аз пеши дарвоза сар мешад мегӯям. Ҳамеша тозагиро дӯст медорам. Якум аввал хонаро ба тартиб мебиёрам, баъд ба онҳо хӯроки саҳар тайёр мекунам. ҳозир гуфтем ба гузашти солҳо бисёр чизҳоро ёд гирифтем. Пухтанро дӯст медорам. Албатта агар хонаба бошам ва вақти зиёд дошта бошам, албатта кӯшиш мекунам ки чанд хел хӯрок пазам. Ба онҳо салат тайёр мекунам, ширинӣ мепазам. Ошхоная дӯст медорам. Бале, бале. Дар ҳавлиятон гул доред? Гул мепарваред? Бале, дар гулро дӯст медоред? Гулро дӯст медорам. Ҳам гулҳои хонагӣ дорам. Бисёртар дар ҳавлӣ амин боғ кати Фурқат саргардон аст. Ин вазифа бардӯши Фурқат аст. Шумо ёрдамчӣ ҳастед? Албатта ман ба назди Фурқат меравам. ҳамеша якҷоя кор мекунем. Шумо гуфтед ки духтаратонро ба ҳаёти мустақилона гусел кардед. Бале. Аммо то имрӯз келӣ надоред. ҳоло келӣ надоред? Не, ҳоли келини оянда? калони хона худам. ҳамин гуна гуфтед ки келини калони хона худам. Як духтарчаи дигар дорам, номаш Моҳастӣ аст. Албатта донишгоҳро агар хатм намояд, кӯшиши дар куҷо таҳсил мекунад? Моҳастӣ дар Олмон таҳсил мекунад, дар донишгоҳи тиббӣ, ва агар насиб кунад тамом кунад, кӯшиши ғайрат мекунем ки хонадор кунем. Писарчаам Рабониддин дар донишгоҳи Осимиро хатм намудан дар факултаи энергетика. муҳандис? Бале, бале, муҳандис. Кӯшиш мекунам ки хайр ягон ҷои кори муносиб дошта бошам. Аз мо ва ёд мегиранд чӣ хел шиштанро, чӣ хел гап заданро, чӣ хел рафтор кардан. Дар интиҳои барнома ба бинандаҳои азизи барномаи Олиҳа чӣ гуфтанӣ доред? Шояд гуфтание доштед, мо пурсона шудем. Раҳмати калон. Бисёр як барномае ки ман якум бор дар ин хел барнома иштирок дорам ки маро ҳамчун ҳунарманд, ҳамчун модар ба мардум муаррифӣ кардан. Орзу дорам ки рақси тоҷик боз ҳам зеботар шавад, боз ҳам мукаммалтар шавад. Таваҷҷӯҳи мардум бисёртар ба ҳамин ҳунар шавад. Ифшогари фарҳанги тоҷик рақс аст, суруд аст, оҳанг аст, сурат аст, санъати рассомӣ аст, сухан аст, китоб аст, шоир аст ва бояд ҳамин чизҳоро дастгирӣ кунам. Дастгири мо ки аст? Халқ аст. Халқ бояд бисёртар рӯ биёрад ба китоб, ба санъат, ба фарҳанг. ташаккури зиёд. саломат бошед. бону фароғат бори дигар шуморо ба барномаи Олиҳа хушомадед мегӯем. барои як суҳбати гарму самимию заминӣ хушомадед. бароятон дар зиндагӣ ва дар роҳи санъат барору комёбиҳо таманно дорем. ҳамеша дар ҳалқаи наздикону пайвандон бошед ва ҳамеша чунин зебо бошед, чунин ҷавону зебо мемонед. хушомадед. бинандаҳои азиз, инҷо расидем ба фарҷоми барномаи Олиҳа. ёдовар мешавем ки меҳмони имрӯзаи барномаи мо буданд бонуи ҳунар, сарбалидмистри ансамбли давлатии рақсии Лола ба номи Ғафор Валаматзода Фароғат Саидова. хайр, азизони дилу дида, то барномаҳои баъдӣ сеҳатманду пирӯз бошед.